раванди муҳоҷирати меҳнатӣ зери таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, ҷиҳати ба танзим даровардани раванди муҳоҷирати меҳнатӣ ва ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандони Тоҷикистон дар Федератсияи Русия чораҳои мушаххас амалӣ карда мешаванд. Дар идомаи татбиқи ҳамин тадбирҳо мулоқоти гурӯҳи кории намояндагони мақомоти дахлдори ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарони ҷамъиятҳои тоҷикони минтақаи федералии Приволжск дар шаҳри Уфа доир гардид. Дар вохӯри роҳбарони ташкилотҳои ҷамъиятии тоҷикони минтақаи федералии Приволжск, фаъолони ҷамъиятҳо, намояндагони ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва масъулони вазорату идораҳои дахлдор ширкат варзиданд. Дар вохӯри доир ба тадбирҳои амалишуда аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳалли як қатор масъалаҳои марбут ба будубоши шаҳрвандони Тоҷикистон дар кишвари иқомат ва ҳифзи ҳуқуқҳои онҳо ибрози назар карда шуд. Дар мулоқот доир ба масъалаҳои муҳоҷират, хоса корҳои фаҳмондадиҳию иттилоотӣ, риояи талаботи қонунгузории кишвари иқомат, тартиби ҳуҷҷатгузорӣ, забономӯзӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ табодули афкор сурат гирифт. Масъулини мақомоти дахлдори Тоҷикистон аз ҳамватанони бурунмарзиамон, тоҷикони муқими Федератсияи Русия ҷиҳати таҳкими минбаъдаи робитаҳо ва рушди ҳамкориҳои иқтисодию фарҳангӣ, инчунин тарбияи фарзандон дар роҳияи миллӣ меҳанпарастӣ даъват ба амал оварданд. Дар идома гуфта шуд, ки ҳар як шаҳрванди Тоҷикистонро зарур аст аз ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои террористиву ифротгароӣ дурӣ ҷӯяд ва пайваста арзишҳои маънавию ахлоқии миллии худро пос дорад. Дар фарҷоми вохӯрӣ ҳамватанони бурунмарзӣ ба суолу дархостҳои худ доир ба масъалаҳои ҳуҷҷатгузорӣ дар кишвари иқомат ва дигар пурсишҳо посухҳои мушаххас гирифтанд. Зафар Қаюмзода, Хуршеди Сайдаҳмад, шаҳри Уфаи Федератсияи Русия, барои барномаи иттилоотии Ахбор.